ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 18 январи соли 2024 1124 сомонӣ. Ирӯза навор дорем бародари азиз. Mercedes Benz E-Class, Daewoo Nexi, Opel Astra F хечибекош ҳастанд бачакои азиз, BMW 5, Toyota Camry дорем, Vaz Priora, Opel Zafira хечибеко ва дигар мошини баҳри шумо, Vectra A. خلاصه тамошо کنیم در همین نوار امروزه هستند. خوش های همتون در نوار لایک بزنین، در کانال подписаться کنین. باور دارم ای کانال ما اگه خانه ماشین ارزان شما میوین. مقصد روز ماشینا پگا با خانه ها میشوند. برای رکلام کردن اگر در شما خانه ها باشه، ماشین و زمین و کوارتیر باشه، رویش رکلامش میکنن در این واتساپ. در کامنتر حتما نویسین از کدام مارکای ماشین و خانه شما در مقالای اسطوری هندوستان мо ҳаракат карда зуди комментария навор мекунем бачако. качествора баланд дамонен, навора бо диққат тамошо кунем, маълумотро бо диққат гӯш кунем бародари азиз. элона сар мекунем. якум мошини фурӯшида тамошо кунем бачако. Opel Vectra A дар ноҳияи Вахш қарор дорад. солиш 1995. нархша 32000 сомон мега. мотор 1.6 простой. краскаш бениҳоят тоза кай бачак барои худша хушрӯак расход кардагай, барои ҳай кардани худаш бисёр задагай. хоб баъдан газ плюс бензин, рақамои WhatsApp, телефони дастӣ ҳардуш кор мекунад. краска нав 4 баллон 90%, яксола ҳуҷҷат. дарои пеш электропакет, ҳамаш хулоса қонуну қоидаш қатъи 100% кардаган. масъалаи пусидагӣ задагӣ ҳичи гуфтагӣ нестанд. краскаш тозаакай, коробкаш механика. 12000 мегам. бо мақсад камбеш муомила ҳам дора. нафароне ки харидори аниқ ҳастен, ҳамун нафаро WhatsApp рақамои дастӣ занг зада аз номи канали Саудо ТВ, Auto TV гап занед, арзонтон мекунад бародари азиз. занг зада муомила кунед. Vectra A дар ноҳияи Вахш. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz E-Class. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. солиш 1995, краска тоза. документои оинаи сияш бучидагай, мақсад тиёмни кардаган. документош бучидагай. нархша 45000 сум меган. бензин, газ ҳардаш кор мекунад бародари азиз. краска тоза, гази евро 4 задаган. рақамои WhatsApp да занг зада муомила кунед. аз номи канали Саудо ТВ бо арзонтон мекунам бачако. Mercedes объёмни кардаган. ҳуҷҷати солонашам бародари азиз пра 1 сол ҳуҷҷат дорад. ҳуҷҷати солона. Mercedes харо марамат. касоне ки дар комментария хоҳиш кардем ки Mercedes навор кунем, ҳамеша хулоса роӣ кардан. ина шумо реклама кардем. занг занед, муомила кунед, бихарен шафта. навор дар лайк бизанед, дар канал подписаться кунед, бо диққат маълумотро гӯш кунед бародари азиз. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Daewoo Nubiro бародари азиз. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солиша 1997 гуфтанд. нархша 15000 сомонӣ. кузов универсал бародари азиз. нигоҳ кунед ака. объём моториш 1.5 литр простой. гази холӣ сӯзишуриш, сидени тоза. мошини камрасход. барои бор кашидан бениҳоят удобне бародари азиз. гази холӣ, коробкаш механика, мотор 1.5 простой. рақамои телефон ё ин ки WhatsApp ҳардуш кор мекунад, занг занед. 4 та баллонаш нав меган. мошинча нахаду. ҳуҷҷат дорад, ҳуҷҷат надорад. савдои хуб ҳам мешавад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ. баъдан худотон бачако занг мезанед. ҳамин рақамои WhatsApp ё ин ки дастӣ 987 муомила мекунед. арзонтон кунад. агар меред мехаред бародари азиз. бо қадар фикр мекунем мошинча қиматам нестай. занг зада рафта бихаренҷа. мегзарем ба чорум камази фурӯшӣ. бачакое ки хоҳиш кардем камаз фура навор кунем, ҳамеша ёфтем. ака мо як навор пони трактор МТЗ инора карда наметонем. чизе ки қабул мекунем ё ин ки комментария мехонем, амро пешниҳод мекунем. аз рӯи комментария бо бачако рӯй мекунам. камази фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Гипразем қарор дорад. нархш 105000 сомонӣ. 10 та баллонаш навай мега. соҳиби ҳамин камаз. нархша 105000 сомонӣ. солиш 1990. дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. камаз мақсад
кузуфаш барои бор кашидан хуб аст. рақамҳои телефонашон мондагиам бардор азиз, занг занан маслиҳат кинен, муомила кинен. Аз номи канали мо арзонтон мекунанд. солаш 90 амиқам нарх. панҷум мошини фурӯшӣ BMW 5 дӯстон азиз, солаш 1999 сол дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархша 45000 сомон меган, бо муомила дорад. газу бензин ҳардуш кор мекунад, мотор 2.5 механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. состояние ҳамин мошин зура меган, моторшам зури бад. касоне ки харидор ҳастанд, амон нафарот занг зананд. дувануса мега заводскои руған намехӯра, дуд намекуна, кузов тоза задагӣ, нестаи хадавои нағз, салон кожа, мультирул кор мекуна, автоматика, механика, автопилот кор мекуна, обогрев сидения кор мекунад, блютуз задни камера кор мекуна, 4 электропакет кор мекунад, кондитсионер кор мекунад, печкаш кор мекунад. хулоса бениҳоят мошин удобни, ҳамаи қонуну қоидааш хати бачако занг зада бихаранаш. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бардор азиз, солаш 1996 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархша 20000 сомонӣ меган. зусёриш бензин, газ ҳардуш кор мекуна, 20 мега бо муомила ҳам дорад. мотори 1.6 коробкаш механика. рақамҳои телефон дар рӯи экрани шумо. 4 баллон 70-80%, краскашам тозаакай, дарони мошин тозаакай, камрасход, мотори 1.6. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ айни ҳол қарор дорад. мотор нав, краскаш навакай, хоб баллонош хадавои нормални, ҳуҷҷатош бучидагӣ, ҳуҷҷат надора, ҳамиқа мақсад камбудиш. 20 меган бо муомилаи сӯзам дора бадар азиз. навори мо шумо дар маъқул боша, агар дар амо комментария рақами 5 бизанен, Саудо ТВ ба пеш. то вақте ки Саудо ТВ дар YouTube астай, лабои хеле мошинаро барашон пешон мекуна, лабои хеле хонаҳо мошинаро тамошо кунем. силкаи Auto TV дар комментария закр бикен, агар тамошо кунем бачакон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry бачако. касоне ки хоҳиш кардем Camry навор кунем, рӯси ҳамша ёфтем, ина пешниҳод кардем. солаш 2008 сасани тенҷи бад дар шаҳри Душанбе қарор дорад. солаш 2008 92000 сум мега, автоматика бардор азиз, моториш 2.4 автоматика. рақамҳои 557 занг занен, стоп кунем, пробегша тамошо кунем. дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. мошини Европа, салон сиёҳ кожни, обогрев сидения кор мекунад, ду тараф лифт, салон ҳуҷҷат, хоб солона ҳуҷҷат, бахшиш 4 баллон пачка, камтар муомилаи сӯзам дорад. алиш намешавад, толка денги дар кор мегам ифшемша. 92000 сомонӣ тоҷикӣ бо камбеш муомилаи сӯзам дора бадар азиз. занг занан маслиҳат кинен. агар дар шумо хонаҳо боша, мошино, замино, квартира боша, агар дар боло барои реклама кардан имо WhatsApp мондагем, хона, мошин, замин, квартира чизе ки дорем рӯшен рекламаш мекунем, савдо кардан метавонем бачако азиз. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Vaz Priora бардор аст ки мақсад Priora хоҳиш кардем. солаш 2008 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 25000 сомон мега, бо муомила ҳам дорад. краска тозаакай, Lada Vaz Priora маҳрамат баҳри шумо. 2008 сол, состояние зури бадай, тенҷакай, хулоса мегирен, ҳай карда мегирен, беред аз худай. бензин плюс газ ҳардуш кор мекунад, мотори 1.8 механика. состояние чотка. мошин дастӣ, мақсад ки чун ҳай карда гаштаган. хеле барои мақсад харидонтон мега метавонен омада мошина пони проверка кунен, ба усто миен, худотон миен, бисанҷен, мошин маъқул боша, агар 25 та битен ба номтон афрол мекунен, бигирен брен меган башако. Lada Vaz маҳрамат 2008 сол дар Душанбе 25000 мега, бо муомилаи сӯзам дорад. аз номи канали бо гап задем, арзонтон мекунам бардор азиз. муомила кунен, хулоса рақамҳо дар занг занен. агар ки рақамҳо кор кунад, барем бихаренш. савдо накунад, агар гирёнай. наҳам мошин бачако. Opel Astra F дар кузови хечбек бардор азиз. солаш 96 дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. Regarda мошинча. нархша 38000 сомонӣ меган. бо муомила ҳам дорад. мошинча тозаак хушрокай. хечбек харо марамад, номеро транзит, краска тоза, камрасход, 4 баллонаш 80%. мотор коробка хадавои зури бад, краскаш нав кардагӣ, хадавои нав кардагӣ, 4 баллон пачка задаган,
нав хулоса дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар документ мега хеле 94 ине ки пони гирифта 96 кардаган. хеле мақсад чӣ хел бигим акбар дор азиз, фасон карда ремонт кардаган, хулоса қонун қоида балон запаснои дар қафо задагӣ дар кузов тамошо кунед. хай бо касе ки мехара муомила кунен, аккумулятор пачка тузаакай, хулоса дар ҳолати курия мошинча мегирен, фақат айру 120 ай карда мегардем бардор азиз. марҳамат занг занед. даҳа мошини фурӯшӣ бардор азиз. Opel Zafira. Рости бачако хоҳиш кардан ки Zafira навор кунем, баъд мо дар навори байда мегуфтем ки аз рӯи компютер навор мекунем. якчанд нафар нарисагаи ку Zafira навор кунем ку компютера мехонем. Бачако мо ҳама вақт компютера мехонем. Ака ответа натем, лайк мемонем, галочкара мемонем. мақсад мебинем кадом мошина нарисага, мо пешниҳод мекунем дар навори байда аз рӯи компютерям. соли 2001 дар шаҳри Душанбе 61000 сум мега муомила хубам дорад. сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.8 механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ҳолати хуби техникӣ. задагӣ пусидагӣ умуман надорад. мотор коробка ходовой бе камбурдӣ, яксола ҳуҷҷат, баллону нав, газ евро 4 задагӣ нав, кондитсионер люк, мультирул, автопилот, 4 электропакет, электрозеркало, хулоса сентрзамок, лифт. хоб ҳама тарафа қонуну қоидаш кардагианша, пони чиста тоза кай мехарен, ҳай карда мегарденша. мегзанем ба 11 мошини фурӯшӣ. Lacetti Chevrolet бардор азиз. соли 2004. автоматика дар шаҳри Турсунзода қарор дорад, дар Регар. нархша 32000 сомон меган. бо муомилаи созам дора оиди ҳами мошинча. краскаи ҳами Lacetti тозаак бардор азиз. 4 баллонша мақсад бад нестай, баллонои корӣ. инами нигоҳ кунед ки балонша чӣ хел фасонакай. 17000 газ плюс бензин ҳардаш кор мекунад, бе ягон камбудӣ бардор азиз. объем моториш 1.8 литр, коробка передач автоматика. барои гирифтани маълумоти муфассали ҳам мошин рақамҳои 777 занг мезанем. телефон ака ватсап доран надоран қайд кардагӣ нестан бардор азиз. хел ба нарх 32000 мега, варианти алиштра пешниҳод кардагӣ нестан. муомила кинен 32 та бигирем бирен, бо ягон сум арзон дон кунад, агар мегардонем миёр бардор азиз. марҳамат, занг зад пурсеншам. дӯстон азиз, хоҳишай ҳаматон дар ҳамин навор лайк бизанен. вақте ки дастгирӣ бисёр шавагар, меҳнат қадрдонӣ шавагар, мо ҳавасманд мешем, баъд шумо навори тенҷ пешниҳод мекунем. навор дар лайк, дар канал подписатсия бизанен. рақамҳои барои реклама кардан хона боша, мошино, замино, квартиро, технико, аппарато, магазино, аптеко боша, рӯшин реклама шакин савдо карда метем. худтон эҳтиёт кунен. дар комментария ба пеш нависен. боқӣ дар амони худо бошен то навори баъдина. хайр бадр азиз. майдаш